Худои меҳрубон, ин лаҳзаҳое ки бо ёди ту ҳастем, ин лаҳзаҳое ки мехоҳем дар ҳар дақиқаш пеши ту савоб бигирем, ин лаҳзаҳоро Аллоҳи меҳрубон аз дасти мо бандагон. Нафарҳое ҳастанд ки имрӯз бефарзанданд ва бисёр иштиёқи ба ин доранд, соҳиби фарзанд шудан доранд. Худоё, ту қодирӣ. Биби Соро зани ҳазрати Иброҳим 90 сола буд, лекин қудрати ту ки буд, иродаи ту ки буд, тура ҳомила кардиву аз ӯ фарзанде ба номи Исҳоқ ба дунё омад. Нахустин саволе ки аз ман кардан, гуфтан инҷа, гуфтан дар ҳолати ҳайз, яъне зан вақте ки ҳолати моҳона мешавад, бародаро, хоҳарои азиз, шумо донед ки камтарини ҳайз 3 рӯза, яъне ҳамон хуне ки моҳона меравад. Салому алайкум раҳматуллоҳ баракоту. Ай граница гаштем, ина бачаҳо ягон ҳамаш худаш гап занад. Салом алайкум, намо хайр рафтем, омадем границаи Оренгур, 100% чётки акаши бачаҳо. Биёе мақсад ягон ҷои фани фреш нест, гузаштем қоидави. Хай бурдан прескат кардем, буфортан ба поезд мерем мақсад. Ҳарда мерем, мо ба мошин рафтем, омадем дар муддати 4-5 соат мақсад гузаштем, қоидави омадем. Ҳама 100% регистрация костан бачаҳо гирифтан. Бародарое ки аз пешоб ва аз простатит азият мекашанд, беҳтарин роҳи ҳал ин аз фирмаи Арабис миёд простатит аст, ки метавонед шумо раи пешобро ва ҳамчунин воспалени пешобдонро бартараф кунед. Ва бародарое ки мехоҳанд простатит аз фирмаи Арабис миёдро аз ширкати Шифофармо заказ кунанд, дар комментария даромада плюс монанд. Ва бародарое ки дар Москва қарор доред, метавонед аз ширкати Шифофармо омада ҳиҷомаи бепулро дастрас кунед. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله بسیار بسیار مهربان، دعاگو هستم که خداوند مرادهای ما، مطلوبهای ما، مقصودهای نیکی که ما در دنیا و در آخرت داریم، خداوند با فضل خودش برآورده گردانه و از خدای بسیار توانا خواهان او هستم که این توفیق و این محبت و این خداشناسی و خداترسی را که برای ما بندگانش داده است، این را، این نعمت را در ما الله مهربان نگه بدارد. و از خدای مهربان خواهان او هستم که خدای مهربان حیاتی با اسلام، حیاتی با ایمان، حیاتی که در او رضاگی تو باشد، الله مهربان برای ما نصیب گردان. و به سوی تو پناه طلب میکنیم از هر یک لحظه هایی که از ما گذرد و در او غضب تو باشد و در او قهر تو باشد. الله مهربان امروز در بیمارخانه ها و در خانه ها بیماری هایی که هستند شفای کامل شو نصیب گردان. الله مهربان نفرهایی که در قید حیات بودند الحال نیستند، خانه آخرت رفتند، خدایا خانه های آخرت چون آباد بگردان. و الله مهربان تمام برادرای مهاجر و مسافر ما را در هر گوشه و کناری که باشند خداوند حفظ و Корҳошонда барору баракату кушоиш Аллоҳи меҳрубон насиб бигардон. Ва Аллоҳи меҳрубон дар ин мамлакати мо, дар ин диёри мо, дар ин мулки мо Худовандо ҳамеша оромиву амнияту ва ҳамеша ободиву ва табассуми дар чеҳраи мардума Худои меҳрубон ба доимӣ дар мо нигаҳ бидор. Аллоҳи меҳрубон имрӯз мушкилотҳое ки дар рӯи олам ҳаст, чӣ аз ҷиҳати нооромиҳо, чӣ аз ҷиҳати норасоиҳои хӯрданиву пӯшиданиву нӯшиданӣ, Худои меҳрубон моро аз ин гуна мушкилотҳо, мулки моро, мардуми моро наҷот деҳ ва ҳифз бифармо. Худои меҳрубон ин лаҳзаҳое ки бо ёди ту ҳастем, ин лаҳзаҳое ки мехоҳем дар ҳар дақиқаш пеши ту савоб бигирем, ин лаҳзаҳоро Аллоҳи меҳрубон аз дасти мо бандагонат нагир ва Худои меҳрубон пояндагиву бардавомии ин гуна лаҳзаҳову нишастҳоро Худои меҳрубон дар мо нигаҳ бидор. Бандагоне ки имрӯз муҳаббати ба ту доранд ва аз фармудаҳои ту пайравӣ мекунанд, Худоё бозам тавфиқошонро зиёд гардон. Имрӯз нафарҳое ки чӣ аз мардҳову чӣ аз занҳое ки бо зоти ту ҳеҷ робитае надоранд, тамоман робитаҳошонро канданд, тура ибодат намекунанд, Аллоҳи меҳрубон дар ёди зоти ту ҳам нестанд, лекин ту қодирӣ, ту як зоте ҳастӣ ки бисёр меҳрубонӣ, як зоте ҳастӣ ки дар як даст бардоштани банда ки аз ту агар мағфирати гуноҳ талаб кунад, 100 сола гуноҳ ки бошад, ту Аллоҳи меҳрубон мебахшиш. Ин бандагоне ки имрӯз аз ёди ту, аз ибодати ту дур ҳастанд, инҳоро ҳам Худои меҳрубон ба бандагият қабул фармову инҳоро пойбанди бандагиву инҳоро ҳам тавфиқҳошона Худои меҳрубон рафиқ бигардон. Аллоҳи меҳрубон гузаштагони ҳамаи моро раҳмату мағфират кун. Худои меҳрубон муродҳову матлубҳову мақсудҳое ки дар дил дорем, бо фазлу карамат ҳосил бигардон. Худои меҳрубон нафарҳое ҳастанд ки имрӯз бефарзанданд ва бисёр иштиёқи ба ин доранд, соҳиби фарзанд шудан доранд. Худоё, ту қодирӣ. Биби Соро зани ҳазрати Иброҳим 90 сола буд, лекин қудрати ту ки буд, иродаи ту ки буд, тура ҳомила кардиву аз ӯ фарзанде ба номи Исҳоқ ба дунё омад. Инҳо ҳам ки имрӯз бандагони туану рӯ ба ту оварданд, Худоё, инҳорам соҳиби фарзандҳои солеҳ бигардон. Хоҳарҳое ки бешавҳаранд, Аллоҳи меҳрубон шавҳарҳои хубу нек, мардҳое ки безананд, соҳиби занҳои хубшон бигардон. Бисёре аз бандагоне ки имрӯз қарздоранд, обҳои чашмшон мерезад, як мушкилоти зиндагӣ онҳоро фаро гирифтааст, Худоё, худат гуфтай ки ман ҳамроҳи қарздорҳо ҳастам. Модоме ки ҳамун пули қарзат дар роҳи маъсияту дар роҳи нодурустӣ сарф накунад, Худоё, онҳоро аз ин қарз халос бигардон. Худои меҳрубон, бисёри бандагоне ки имрӯз зиндонӣ ҳастанд, дар маҳбасҳо ҳастанд, Худоё, мушкилоти онҳоро осон гардону онҳоро ҳам рӯзеро бирасон бар болошон ки Боз озод шаванду назди зану фарзандоншон дарасанд. Худои меҳрубон ин хоҳишҳову ин таманниятҳоро, ки хос ба хотири худат, фақат назди худат мекунем, зеро медонем, ки инҳоро ба ҷуз зоти ту ҳеҷ кас дигар бароварда наметавонад. Худои меҳрубон дуоҳомона қабул фармову ва Аллоҳи меҳрубон дар ҳифзу амонат нигаҳмон бидор. Бародарони азиз ва гиромӣ, алҳол пеши ман суолҳое омадааст. Азбаски камкам узр ҳам дорем, машғулиятҳомон бисёрай, ростӣ мехоҳам, ки бештари вақт бо инҳо бошам. Ин ҳам фурсатам ғанимат медонам, зеро намедонам фардо боз кори мо чиай, ҳоли мо чӣ ҳаст. Вале боз ҳам дар байни ин баъзе машғулиятҳое ҳаст, ки барои ёфтани ин вақтҳо каме барои мо душвориҳо меорад. Вале алҳамдулиллаҳи роббилоламин, алҳол мо дар хизмати шумоем ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки ин суолҳоеро, ки ман ҷавоб мегардонам, Худованд тавфиқи амал карданша бар мову шумо насиб бигардонад. Нахустин саволе, ки аз ман кардан, гуфтанд, бародарони азиз, ки ҳозир ман ояти Қуръонро меёвам, баъдан барои шумо мехонам, зеро ин савол. Хуб, инҷа гуфтанд, дар ҳолати ҳайз, яъне зан вақте ки ҳолати моҳона мешавад. Бародаро, хоҳарои азиз, шумо донед, ки камтарини ҳайз 3 рӯза, яъне ҳамон хуне, ки моҳона меравад, баландтаринаш 10 рӯза. Яъне агар аз 3 рӯз кам омад, ӯро аллакай истиҳоза мегӯянд, ё аз 10 рӯз зиёд рафт, инҳо ҳар ҷо бошад, ҳамон ягон бемориҳое дар ҳамон раҳми ҳамон хоҳарои мо ҳаст. Ин ҳолатда дигар аз 10 ки гузашт, инҷа дигар вай таҳорат мекунаду намозоша хондан мегирад. Вай дигар аз ҳайз ҳисоб намехӯрад. Ё аз 3 рӯз камам ки омад, ӯро ҳам, бародарои азиз, ана ин беморие ҳаст, ин ба ҳайз ягон вобастагие надорад, зеро камтаринаш 3, болотаринаш 10 рӯз аст. Ва инҷа савол доданд, ки оё дар ҳолати ҳайз агар мард занро наздикӣ кунад, хонадорӣ кунад, оё гунаҳгор мешавад? Худои меҳрубон дар сураи Бақара ана мефармояд, ояти 222: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд: ҳаргоҳе ки зан дар ҳолати ҳайз бошад, шумо аз онҳо канор гиред, ба маъное ки бо онҳо шумо наздикӣ накунед, бо онҳо хонадорӣ накунед. ولا تقربوهن حتى يطهرن, ба маъное ки бо онҳо хонадорӣ накунед то замоне ки пок шаванд. Яъне вақте ки аз ҳамон, гӯем ки, одате ки доранд, занҳо худшон медонанд, хо 3 рӯз аст, хо 5 рӯз аст, хо 7 рӯз аст, вақте аз ҳамон ҳолат ки баромад. Инҷа як масъалаи фиқҳии дигарам гӯём. Пеш аз обозӣ карданаш, яъне ҳар як одаме, ҳар зане ки аз ҳайз ё нифос, яъне аз баъди фарзанд кардан 40 рӯзе ки мисол занҳо, гӯем, нигоҳ мекунанд, ки то пок шаванд, баъди пок шуданшон Онҳо бояд ғусл кунанд, яъне обозӣ кунанд. Баъд мақсад гӯем, онҳо бо истилоҳҳои имрӯза намозӣ мешаванду ва ибодатҳошонаву ва ҳамун муомилаҳое ки дар ҳолати покӣ доштанд, ҳамонро давом медиҳанд. Лекин ҳамин ҷа вақте ки ҳамон 3 рӯз буд ё 5 рӯз буд, вақте муҳлат тамом шуд, агар обозӣ нокарда мардак бо ӯ агар якҷоя хонадориам ки кунад, баъд обозиам ки кунад, инам дурустай. Яъне ҳамун обозие ки мекунад, ҳам аз обозии ҳамун ҳолати ҳайзш бигем, ҳам аз обозии ҳолати ҷанобаташ, аз ҳар ди ҳамин пок мешавад. Ин масъаларо ҳам аку дар рафти суҳбатмон дар зеҳнам омад, барои баъзеҳо гӯймам, зеро ки инам дар шариат, хоҳаро ва бародарои азиз, дурустай. Вале дар ҳолати ҳайз иҷозат нест ки мард бо зан ҳамхобагӣ кунад. Агар ҳар касе карда бошад, ин кафорат дорад. Кафорат дорад. Ана омадааст динор ё нисфи динор. Барои ҳамин як маблағе ҳаст ки мумкин бигем ба ё 20 сомон то 50 сомон, вай кафорат дорад. Ҳар касе карда бошад, ира ба як одами камбағалу бечора мақсад садақа мекунад ва барои ин гуноҳи кардагиш тавба мекунад. Фикр мекунем, иншоаллоҳ, ин масъалара бародарои азиз фаҳмидем. Масъалаи дигар инҷо омадааст. Нафаре савол карданд ки ҳоҷи бобо, ҳамин пиваҳое ки ҳамин оби ҷав мегем ё пива мегем, дар Русия ҳаст, истеҳсоли Русия, оё ҳамира нӯшидан иҷозат ҳаст ё иҷозат нест? Бародарои азиз ва гиромӣ, ҳамин тақво бисёр чизи хуб аст. Аслан ман оли пеш аз инҳоро гуфтам, ҳамин тақво бисёр чизи хуб аст. Бин, дар Худо раҳмат кунад азизои Худоро, мегӯянд фатво дигаре, тақво дигаре. Лекин иншоаллоҳ ҳамин инсоне ки тақво дошта бошад, бо тақво бошад, ё гӯяд ки ман ҳамин аз роҳи тақво мақсад бояд ки рӯзгузаронӣ кунам, шукри Аллоҳи меҳрубон, имрӯз мо ҳамин ниёзи ба нӯшидани ҳаминҳо ҳам надорем. Ин қадар обҳои меваҳое ки Худоро шукр ин қадар зиёд аст, мо метавонем аз инҳо истифода барем, ҳам барои саломатимон хуб, ҳам барои диндоримон хуб. Зеро бародарои азиз ва гиромӣ, ҳоло бинем ҳамин Эрон, ина Дубай, Покистон, ҳамин давлатҳое ки мақсад гӯем мардуми мусалмон зиндагӣ мекунанд, инҳо истеҳсоли ҳаминро доранд. Дар тоношон моу шаир, яъне оби ҷав. Ин оби ҷав, бародарои азиз, нӯшиданаш ҳеҷ боке надорад. Инам табобатия, инам хубай. Фақат ҳамун норавоиш дар ҳамое ки вақте градусаш мезананд, вақте 0,5 ё аз ӯ болоҳа ё поёнтарай вақте мезанану баъд ӯ қуввати масткунанда пайдо мекунад. Хеле ки дар ҳадисон паямбармон гуфтанд, ҳар чизе ки агар зиёдаш маст кунад, камшам ҳаромай. Барои ҳамин беҳтараш ҳамине ки ҳатто бачаҳо гуфтанд ки мо ҳамун пиваҳое ки дар Русия истеҳсол мешавад, бисёр бо ҳарфҳои майда 0,05 градус доранд, мега. Барои ҳамин яъне инҳое ки дар давлатҳои исломӣ истеҳсол мешаванд, ман худам дидам, хондум, нависондагия ки бидуни алкогол ва ҳамчунон болоҳак шонда бо ҳамун этикетка бигем ё тамғаи ҳалол нависондагиай. Яъне мақсад ҳамун холис оби ҷавай. Ягон чӣ хеле ки намин имрӯз обҳое ки мо дорем, ина дар Тоҷикистони худмонам ё дар ҳамун давлатҳои Русиям оби помидорай, оби лимонай, Ҳар хел номҳо, добриву мисол, ҳар хел номҳошон мондагиянд. Яъне ҳамонҳоро бинен, онҳо оби меваанд, бигем, оби меваанд. Ягон чизе бо онҳо, мақсад, яъне масткунанда нестанд. Барои ҳамин ин обҳои ҷаве, ки дар ӯ давлатҳои исломӣ истеҳсол мешаванд, худошон менависанд, ки бидуни алкогол, яъне масткунанда нест. Дар ин ягон чизҳои масткунанда, мақсад, якҷоя шидагӣ нест. Барои ҳамин, бародарои азиз, агар аз ҳамун хеле, ки ман мегум, бошаду ҳалол нависондагӣ бошад, хоб, ино аку гарантияи мо ҳамунай. Вале дар инҳоеш, ки, мақсад, нол нависондагиай, пиваи нолш мегӯянд, ана ё ин ки, мисол, надорад мегӯяд, аз инош эҳтиёт кунем, бародари азиз, бисёр хуб мешавад. Зеро ҳамин дар мусалмон ҳалқи пок бисёр нақши муҳим мебозад. Вақте ҳазрати Саъд ибни Аби Вақос паямбара гуфт: «Ҳазрат, мар барои ман як раҳнамоие кун, ки ҳамин дастма бардоштум, аз Аллоҳ ҳар чӣ ки хостум, Худо дуома қабул кунад», паямбар чиш гуфт, бародаро? Оё гуфташ, ки рӯза бигӣ? Оё гуфташ, ки, мақсад, ана ҳаҷ бира? Ё гуфташ, ки намози шаб бихон? Не, гуфт: «أطب حلقك», яъне ҳалқатро пок нигаҳ бидор, яъне аз нӯшидану хӯрданиҳое, ки онҳо ё ҳаром бошанд, ё дар онҳо шубҳа бошанд, аз ино тарк кун, инора ба инҳо наздик наша, дуо Аллои меҳрубон қабул мекунад. Бинем, бародарони азиз, чӣ қадар барои мову шумо раҳнамоиҳои зебое аз пайғамбари Худо. Пок кунен ҳалқтона, Аллои меҳрубон дуотона қабул мекунад. Барои ҳамин беҳаму пива ҳам, бародарои азиз, мо рӯзмон мегзарад, мо ҳамун ниёзе ба ҳамун пива надорем. Охи, бинед, онҳоро дар заруратҳое, ки инсон ҳалок мешававу ба ҷуз, мақсад, ҳамун обҳо дигар обе набошад, ҳамҷа аз рӯи зарурат мубоҳ мешавад. Аз шумо хоҳиш мекунам, бародаро, аст, ки суханҳои маро дуруст фаҳмин. Эҳтиёт бисёр муҳим аст. Пайғамбари нозанин гуфта: «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك». Чизе ки шубҳа дорад, таркш кунед, дар чизе ки шубҳа нест, озодона нӯшен, ҳичи боке надорад. Барои ҳамин, бародарои азиз, дар ҳамин масъалаҳо бисёр эҳтиёт кунед. Иншоалло, ба хайри ҷони худтонай, ба фоидаи ҷони худтонай. Ҳатто дар ҳамун пайдоиши фарзандам, медонед, ки ҳамин нӯшобаҳову ҳамин хӯрданиҳои мо таъсир дорад. Агар моҳо, мисол, ҳар чизи шубҳаовар, ҳар чизи аз ҳаромкардаҳоро агар тановул кунему бинӯшем, фарзандомонда таъсирш мерасад. Зеро ки нутфа худаш ай рӯи ғизоай. А ғизои мо агар ай шубҳаву аз ҳаром бошад, дигар шумо худтон донед, ки он нутфае, ки аз хӯрданиву аз нӯшиданӣ шубҳаву ҳаром бошад, ӯ аз ӯ чӣ хел фарзанд ба дунё меяд? Барои ҳамин, бародарои азиз, бисёр эҳтиёт кунед. Агар аз ҳамон ҳалол кардаҳову аз ҳамон бидуни алкоголи гуфтум бошад, нӯшем, боке надорад, лекин набошад, ҳамоношам тарк кунед, ҳичи боке надорад. Ҳаминошам на нол градус шаву, на ҳамун пиваву ҳаминҳоро нанӯшен, бисёр, иншоалло, барои шумо хайр дорад. Аллоҳ меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Саволи дигар додан, гуфтан: намози қаср. Бародарое ҳастанд, ки, яъне, намози қаср имрӯз масофаш, бигем, агар барои аз зеҳнтон дур наравад, яъне 90 километр. Мо агар аз ҷое ки сафар мекунем ба ҳамон мавзее, ки бояд равем, агар 90 километр бошад, мо мусофир ҳисоб мехӯрем. Яъне дар роҳ намозҳоеро, ки бояд хонем, қаср мехонем. Қаср ба маънои кӯтоҳ кардан. Вале баъзеҳо дар ниятҳошон ният мекунанд: ният кардан мегузорам, мақсад, ду ракат фарзи қасри пешин. И хел лозим нест. И қаср Худаш як иборае, як калимае, ки намозотонро кӯтоҳ кунед, яъне ҳамун чор ракатҳоро дута хонед. Мо ният мекунем, ният кардан бигзорам, ду ракат фарзи пешин ё ду ракат фарзи намози аср. Вақте дар ҳамон, гӯем, ана ҷое ки ният карда будем расидем, унҷа баъд ният эътиборай. Агар ниятмон то 15 рӯза бошад, ҳамун ҷа ҳам намозҳомона қаср мехонем. Лекин ниятмон 15 зиёд бошад, яъне 16 бошад ё болотар бошад, дигар намозҳоро дар ҳамон ҷои расидагимон ба пуррагӣ мехонем. Агар ҷое равем, ки мисол 3 рӯза мерем, 5 рӯза мерем, аллакай маълум аст, ки мусофирем мо, лекин хонаи падарма ё хонаи хоҳарма ё хонаи акамай, фарқ надорад, вай хонаи мо нест, вай хонаи падармай, вай хонаи акамай. Ман вақте дар ӯ мавзеи намоз ма пурра мехонам, ки хонаи худам бошад ва дар ҳамон ҷо, мақсад, оиламам бошад, занмам бошад. Дар ҷое ки агар ман 90 километр равуму ниятам 3 рӯза ё 4 рӯза бошад, лекин дар ӯ ҷа зан нест, фақат хонаи холӣ бошад, унҷа ман мусофирам, ман бояд намозома қаср.